ҳар тобистон мухлисон ҷашни футболӣ доранд, зеро дастаи дӯстдоштаашон трансферҳои лозимаро мегузаронад. Барои баъзе бозигарон бошад ин аҳамияти калон дорад, зеро ба дастае мегузаранд, ки ҳамеша орзуяшро доштанд. Чанд мавсим мешавад, ки Жоао Феликс давраи мушкилеро дар карьерааш мегузаронад. Ӯ бо сармураббии Атлетико Мадрид Диего Симеоне нофаҳмоӣ дошт ва ҳатто ба Челси ба иҷора ҳам рафт, вале ин тобистон барояш хотирмон гузашт. Жоао дар интервюи худ қайд карда буд, ки чӣ қадар дастаи Барселонаро аз кӯдакӣ дӯст медорад ва орзуи бозӣ дар он ҷоро дар дил мепарварад. Ба назар ҳамагон тарафдори амалишавии орзуи ӯ буданд. Пас аз чанд ҳафта Барселона ӯро ба ҳайъаташ шомил кард. Феликс барои даста акнун талоши бештар бояд кунад. Бинед чӣ қадар шодию нишод дар рӯи ӯ дида мешавад. Чӣ хеле ки мегӯянд ҳарчи бештар орзу кунӣ, ҳамон қадар ба орзуят мерасӣ. Ин гуфтаҳо ба ҳолати Мойзес Кайседо ҳам рост меояд. Замоне дар шомгоҳӣ Кайседои хурдсол дар телевизион бозии Клауд Маккелелиро дар Челси тамошо мекунад, ки баъдан қаҳрамони Англия дар соли 2005 ва 2006 шуда буд. Бозии Клаудро дида Мойзес пеши худ мақсад гузошта будааст, ки дар Челси мисли кумираш бозӣ хоҳад кард. Хостаҳои хуб ба талабгораш мерасанд. Солҳо гузаштанду Кайседо 18 сола шуд ва аз дӯсти худ либоси Кантеро барои зодрӯзаш талаб кардааст. ишқи ӯ ба Челси беҳаду канор буд. Оқибат Челси ин бозингарро харидорӣ намуд ва аксе, ки ӯ бо модараш чанд сол пеш бо пироҳанҳои Челси гирифта буд, ҳикояи ӯро ҷолибтар месозад. дӯстон, шоми имрӯз як қатор бозиҳои ҷолиби футболӣ манзури мо мухлисон мегардад. Бозии дидании Вулверхэмптон ва Ливерпул дар Премер-лига, дербии Милан дар Серияи А, гузаштани шогирдони Хави аз санҷиши Бетис ва дигар бозиҳои чемпионатҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Гюндаган дар Манчестер Сити бозии зебо нишон медод, вале аз кӯдакӣ як орзу дар дилаш ҷо дошт. соли 2016 ӯ наздик буд, ки ба Барселона гузариш намояд. Худашам мехост, ки дар Камп Nou ҳунарнамоӣ кунад. ҳуҷҷатҳо дар ҳоли омодабошӣ қарор доштанд, ки духтурон иҷозаи харидро надоданд. Ин ба Гюндаган таъсири манфӣ расонид, аммо ӯ ба гуфтае, ки қаҳрамонон таслим намешаванд, амал карду ба мақсадаш расид. Ин навбат Барселона ӯро шомили даста кард ва ҳатто духтурон аз ҳолати физикияш дар ҳайрат монданд. Илкай таслим нашуд ва барои орзуи худ то охир мубориза бурд. Боз футболбозе ҳаст, ки қаҳрамони худро дар дасташ холкӯб карда, ҳар бор аз он мотиватсия мегираду ба пеш ҳаракат мекунад. Ин бозингар ҳатто рақами дӯстдоштаашро ҳам дар дастаи орзуҳояш гирифтааст. Бале, гап сари Сабослай меравад. Ӯ татуи Жерардро дар дасти худ дораду рақами ӯро гирифтан орзуи бузургаш ба ҳисоб мерафт. Дар кӯдакӣ бозиҳои Ливерпулро дар Лигаи Чемпионҳо тамошо мекард. Имрӯз бошад худаш шарафи дастаро ҳимоя дорад. Барои баъзе дигар бозингарон падарашон сабаб мешавад, ки дӯстдори як даста шаванд. ҳикояе, ки ба Хойланд рух додааст. Падараш барояш дар бораи Роналдо маҳорат ва суръаташ нақл кардааст. Аз кӯдакӣ Хойланд нисбати Юнайтед ва Роналдо диққати махсус медод, ҳатто баъди гузариши Роналдо ба Реал Мадрид. Ҳамин хел орзуҳои Хойланд бо бозӣ кардан дар ҳайати Девҳои сурх амалӣ гашт. Софиян Амрабад пешниҳоди дастаҳои бузургро ба монанди Барселона рад кард, то дар театри орзуҳо баромад кунад. Тасаввур кунед, шумо аз кӯдакӣ орзуе доред. Орзуи бозӣ кардан дар зери нурҳои офтоби Олд Траффорд. 15 соли дароз тамоми талошро кард, ки ба ҳадафи бузургаш бирасад. рӯзи дар корӣ ҳам расид ва Суфян Амрабад гузариш намуд ба дастаи Манчестер Юнайтед. Барои бародарашон шуда бозингароне ҳастанд, ки дастаеро дӯст медоранд. вақте ки Юриан Тимбери ҷавон дар Аякс баромад мекард, оиди орзуҳои худ ҳарф зада буд. Бародаронаш мухлиси сахти Арсенал буданд ва ӯ ҳам дар дил меҳр пайдо кард. ҳамеша дар сар фикри Арсеналро дошт, ҳарчанд дар ин даста номҳои аллакай машҳургашта бозӣ мекарданд. Масалан, дар он рӯйхат баромадҳои Робин ван Перси ва Терри Анриро ворид кардан ба маврид мешавад. дар гӯшу хаёли Тимбер намегузашт, ки рӯзе бо пироҳанҳои Арсенал баромад хоҳад кард. агар Тимбер ба хотири бародаронаш ба гузариш розӣ шуда бошад, ҳикояи Арда Гюлер каме дигар аст. ҳамааш бо сабаби падараш шуд, ки сайёҳати Барселонаро дӯст намедорад ва Арда дар навбати худ гузариш ба Реал Мадридро интихоб кард. Арда пешниҳодҳо аз Испания ва Англия зиёд дошт, вале ӯ мақсади бозӣ кардан дар дастаи Реалро доштааст. Барселона ҳатто Декоро ба Истанбул равон карда буд, ки корҳои омодагӣ ба гузаришро анҷом диҳад, аммо ин кор рух надод, чунки падари Арда мадридиста будааст. бо сабаби ғалабаҳои Барса падари Арда сайёҳати Барселонаро дӯст намедорад. маълум мешавад, ки ин бача Барсаро гирди ангушт чарх занонду баъдан ба дастаи рақиби онҳо
гузариш намуд. Канори Арда Ҷуд Беллингем ҳам ҳаст, ки бо дидани номаш дар формаи Реал орзуяшро амалӣ сохт. Ӯ дӯстдори Галактикос мебошад ва баъди бозиҳои муҳим барои табрикоти дӯстонаш мешитофт. Акнун худаш дар ҳайат шомил аст ва натиҷаҳояш бошад шоистаи таҳсин. ба ҳамин тамом дӯстон пайгири канали мо бимонед ва ҳар шом гоҳӣ наворҳои ҷолибро аз канали Фут бародарон мунтазир бошед.